давоми 2 рӯз дар толори варзиши шӯрои ҷумҳуриявии Динамои вазорати корҳои дохилӣ мусобиқаи байналмилалӣ аз рӯи намуди гӯштини юнону румӣ байни наврасони солҳои таваллудашон 2006-2008 бахшида ба 30-солагии иттиҳоди давлатҳои мустақил таҳти шиёри варзиш зидди маводи мухаддир баргузор гардид. Бояд зикр намуд ки дар мусобиқаи мазкур варзишгарони наврас аз ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Узбекистон ва Тоҷикистон ширкат намуданд. дар маҷмӯъ 150 варзишгар дар 10 ванз барои мақомҳои ифтихорӣ талош намуданд. тавре масъулини шӯрои ҷумҳуриявии Динамо иброз доштанд мақсад аз баргузории мусобиқаи мазкур ин пеш аз ҳама мустаҳкам намудани дӯстию рафоқат миёни варзишгарон мебошад. дар маҷмӯаи варзиши шӯрои ҷумҳуриявии Динамои вазорати корҳои дохилӣ мусобиқаи байналмилалӣ оид ба намуди гӯштини юнону рум шуда гузашта истодааст. 3 давлат иштирок доштанд: ҷумҳурии Узбекистон, ҷумҳурии Қазоқистон. дар ин мусобиқа аз рӯи dastavӣ шӯрои ҷумҳуриявии Динамо командаи вазорати корҳои дохилӣ ҷои якумро гирифт, ҷои дуюмро ҷумҳурии Узбекистон ва ҷои сеюмро ҷумҳурии Қазоқистон. мо ҳамавақт ҳаракат мекунем ки берун аз ҷумҳурӣ дастовардҳои намоёнро ишғол карда ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. дар рӯзи дуюми мусобиқа рақобатҳои даври ниҳоӣ баргузор шуданд. дар мусобиқаи мазкур дар баробари варзишгарони хориҷи кишвар варзишгарони якачини Тоҷикистон низ маҳорати воло нишон дода аксари мақомҳои ифтихориро моли худ намуданд. муъмини мурод варзишгари навраси кишвар дар ин мусобиқаи сатҳи баланд дар вазни 52 кило бар кулли ҳарифони хеш дастболо гардида соҳиби нишони зарин гардид. пас аз анҷоми рақобатҳои ниҳоӣ маросими ҷоизасупории мусобиқа баргузор гардид. аз ҷониби шӯрои ҷумҳуриявии Динамои вазорати корҳои дохилӣ ғолибон ва беҳтаринҳо дар баробари медалу ифтихорнома инчунин бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. дар ҳисоби dastavӣ якачини Тоҷикистон бо ба даст овардани бештари мақомҳои ифтихорӣ зинаи аввалро соҳиб шуд. варзишгарони ҷумҳурии Узбекистон дар ҳисоби dastavӣ медали нуқра ба даст оварданд. мақоми сеюм насиби гӯштингирони ҷумҳурии Қазоқистон гардид.